Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони гиромӣ, раҳмати калон ба ҳар як қадими шумо ки видеоиморо тамошо мекунед, суханҳояморо қадрдонӣ мекунед, қадлица, лайка ва комментария фаромӯш намекунед. ҳамеша ай ҳамаи шумо миннатдорем. бародарони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, тоҷикони ҷомад ҷойи нави Хичайкар дар шаҳри Москва дар назди метро проспект Мир. адресҳо дар рӯи экран ва номеро қатъӣ метавонед замон бизанед. биёед иншааллоҳ, махсусан худмон дар хизматем. бародарони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, тамоми намуд дороҳо дар мо ҳаста, метавонед ки биёед дастрас кунед иншааллоҳ. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ ҳар яки мо ва шуморо нигаҳбон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.